навбати аввали маҷмаи насоҷии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ҷунтаи Данғара Синсилу Текстил дар соли 2016 мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. бунёди ин корхона бузургтарин иқдом дар роҳи рушди истеҳсолоти ватанӣ ва фароҳам овардани ҷойҳои зиёди кории нав дар давоми солҳои соҳибистиқлолии мамлакат ба ҳисоб меравад. ин маҷмаи насоҷӣ дар минтақа беназир буда аз 4 марҳилаи истеҳсолӣ аз ҷумла ресандагию бофандагӣ ва рангуборкунию дузандагӣ иборат мебошад. дар маҷмӯъ иқтидори умумии истеҳсолии корхона ба коркарди 52 000 тонна нахи пахта ва истеҳсоли 150 миллион метри мураббаъ матои пахтагӣ дар як сол баробар буда, дар сурати фаъол гардидан бо иқтидори пурра зиёда аз 6000 нафар бо ҷойи кор таъмин мешаванд. ин маҷмаи насоҷӣ дар ҳамкорӣ бо сармоягузорону мутахассисони ҷумҳурии мардумии чин бунёд шуда, дар коргоҳҳои алоҳидаи он навтарин технологияи коркарди пахта ва истеҳсоли маҳсулот аз ширкатҳои шӯҳратманду ҷаҳонии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Италия, Швейтсария, Олмон ва ҷумҳурии мардумии чин васлу насб шудааст. дар навбати аввали корҳои истеҳсолии маҷмаи насоҷии ҷунтаи Данғара Синсилу Текстил беш аз 15 000 тонна нахи пахта коркарди саноатӣ шуда, зиёда аз 600 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин гаштанд. дар айни замон барои фаъолияти мунтазами коргоҳи ресандагии маҷмаи насоҷии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ҷунтаи Данғара Синсилу Текстил ашёи хом, яъне пахтаи коркардшуда аз корхонаи пахтатозакунии ноҳияи Данғара ва дигар шаҳру ноҳияҳои минтақа дастрас карда мешавад. муҳимияти ба кор даровардани маҷмаи насоҷӣ аз он иборат аст, ки дар заминаи он фаъолияти чандин коргоҳу корхонаҳои дигари соҳа вусъати тоза гирифта, парвариши пахта ривоҷ меёбад ва аз ин ҳисоб ҳазорҳо нафар шаҳрвандони мамлакат бо ҷойи кори доимӣ таъмин мегарданд.